شهروندانی که سین سالشان از 27 ساله گذشتگی هسته او شخصیت ها را هم قبول میکنن. وقتی که روسیه میره در یک روز کار نمیوی ای میمونا همین مهاجرا پول پچد میکنن. آخی بدبخت روسیه تو ده فرقش چیه که من خیر میکنم من خیر نمیکنم. برای سفید کردن دندان یا برای تبابت کردن خنکی های دندان یا دندان های کج را راست کردن و یا برای کندن دندان به رقم های روی اکران مراجعت نمایید. دکتر دندان در فدراسیای روسیه شهر مسکو با نرخ ارزان و تجربه بلند. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаи барномаҳои Сорбон Сафаров. умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. тамошобинони азиз, мо имрӯз дар бораи ба имзо расидани қарор оиди даъват ба хизмати ҳарбӣ суҳбат мекунем ва дар идомаи барнома комментарияҳоро мехонему ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. видеоро бо диққат то охирша тамошо кунед. як чизи дигаро ба ҳамаи шумо ёдовар месозум. чӣ хеле ки медонед дар канали ма конкурс рафтестай ва конкурси мо аллакай қариб ки билетош тамом шидагӣ. касое ки мехоҳанд ай конкурси ма билет бихаранд, як билет 250 рубла дар бар мегирад ва ҳамагӣ 36 дона призои пулӣ мебошад дар конкурс. рӯзи конкурс ҳам муайянкуниша рӯзҳои наздик дар каналмон видео мекунем, мепартоем. ба ҳамин хотир касое ки мехоҳанд моро дастгирӣ кунанд тезтар конкурсмона ба анҷом расонем, дар инами картаи Сбербанк 250 рубл мепартоен ва чектона дар рақамҳои WhatsApp роӣ мекунен. картаи Сбербанк ба номи Мунис Хуршедович мебошад. ба 250 рубл метавонӣ бахти хита бисанҷӣ ва соҳиби приз бишавӣ. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фармон дар бораи даъвати ҷавонон ба хидмати аскарӣ барои баҳоро содир кард. мувофиқи ин фармон дар ин мавсим шаҳрвандони солҳои таваллуди 1995 то 2004 ба хидмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. дар фармони раиси ҷумҳур ки рӯзи 4 март ба имзо расид гуфта мешавад ки хидматчиёни ҳарбие ки муҳлати хидматро адо карданд рухсат карда мешаванд ва дар моҳҳои апрелу майи соли 2022 шаҳрвандони марде ки то рӯзи даъват ба синни 18 мерасанд ва ҳамчунин шаҳрвандони калонсолтаре ки ҳуқуқи ба таъхир андохтани хидматро надоранд ба хидмат даъват карда шаванд. Эмомалӣ Раҳмон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари вазорати дифоъ ва раисони комиссияҳои даъватӣ вилоят ва шаҳру ноҳияҳо ҳамчунин намояндагони мақомоту амнияти корҳои дохилиро низ дастур додааст ки дар ин мавсими даъват дар навбати аввал барои пурра кардани сафи хидматчиёни нерӯҳои марзбонӣ, гвардияи миллӣ ва қисмҳои ҳарбии таъиноти махсус таваҷҷӯҳ карда шавад. аз ширкати шифо равғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред, пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар. ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷаи муроҷиат кунед. ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. далели инро раиси ҷумҳур дар фармон ба хусусиятҳои хоси хизмат дар ин водиҳо марбут донистааст. мувофиқи ин фармон раисону шаҳри ноҳияҳо низ вазифадор шуданд ки дар баробари мақомот барои даъват шаҳрвандон талош намоянд. яъне ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дар бораи даъват кардан ба хизмати ҳарбира рӯзи 4 марти соли равон ба имзо расонид ва дар ин қарор омадагӣ ҳастае ки шаҳрвандоне ки солҳои таваллудшон 1995 то 2004 мебошанд ба хизмати ҳарбӣ даъват карда шаванд. ва инчунин қайд кардан мумкин аст ки шаҳрвандоне ки синни солшон аз 27 сола гузаштагӣ ҳастаи ва ба хизмат даъват кардан намешаванд дигар ва ӯ шахсиятҳое ки агар синни солшон аз 27 сола боло ҳастаю хичон хоҳиши хизмат кардан дошта бошанд, агар ӯ шахсиятҳоро ҳам қабул мекунанд ва ба хизмати ҳарбӣ сафарбар карда мешаванд. шодрӯз Сангинов нависондааст. салому алайкум ака, ҳамин штрафи мошин барои запрет навиез дахл дорад ё ки не? бале бародари азиз, ҳар як шаҳрванди хориҷие ки дар дохили Россия дар як сол зиёда аз 2 административни правонарушения мекунад, новобаста аз ӯе ки чӣ гуна ҳуқуқвайронкунӣ кардагӣ, вай аллакай дар запрет навиез дохил мешавад. Аминзода нависондааст. салом, вақти мигратсиони карта работа карда боши ё айни ҳол бекор боши, патента пул насп
спорим мешава не мутаассифона намешава. Яъне ки шахсиятҳое ки мигратсиони картаи работа доранд вайҳо бояд патент дошта бошанду пули патента пардохт кунанд. Дар ҳоле ки мигратсиони картаи работа дорен шумо бекор ҳастен ин сабаб шида наметавонад ки шумо аз пардохт кардани пули патент озод бошед. Вақтҳои карантинда иҷозат буд вале айни ҳол иҷозат нестай дигар. Ахмедов нависондай: салом алейкум ака, мегӯянд як қонуни нав биромадай, то дар ягон ҷо официально кор накунӣ регистратсия прописка намекунанд. Ростай одамое ки РВП вид на жительство ё гражданинанд вайҳо чӣ кор мекарда бошанд? РВП-ра чанд қадр получат мекунӣ? Илтимос ҷавоб Тебраҷон. Ин қонун нест бародари азиз, як чиза худат хулоса бирор ки ту вақте ки Россия мерай дар як рӯз кор намеёвӣ ё ки дар як ҳафта кор намеёвӣ. Ба ҳамин хотир ин гап дурӯғай бародари азиз. Як каси дига нависондай: салом алейкум ака, мо ай тревел озон билет харидем рӯзи 12 март Екатеринбург, Казан, Стамбул. Бояд бирем. Ака рейсша чӣ хел фаҳмем кушодааст ё ки маҳкам шудагӣ дастгирӣ мекарден акаҷон? Рейс Ай Россия танҳо як ширкаташ парвозҳоша қатъ кардагиаш ширкати S7 тамом. Дигар чӣ ширкате ҳаст? Ҳамаш парвозҳои хушона идома додастанд. Рустам Назаров нависондай: дар бораи Сбербанк гап зан ака, метавонанд маҳкам кунанд? Ин банки Россия ҳай. Не бародари азиз, банки Россия ҳай маҳкам кардаш наметавонанд, вале ки агар Федератсияи Россия худаш қарор бирора, мумкин ки маҳкам шавад. Абдураҳмонов нависондай: ассалому алейкум ака, 17 сола документ карда метавонад? Агар патента дар назар дошта бошӣ иҷозат нестай ба шаҳрвандоне ки синни солшон 17 сола. Ай 18 солагӣ дар Федератсияи Россия барои шаҳрвандони хориҷӣ патент дода мешавад. Як каси дига нависондай: э маймуно ҳамин муҳоҷиро пул печат мекунанд, мемрин хитам як бор хайр кунед. Ман фикр мекунам ҳамин сухани ту дар кор набуда. Иҷа ин сухана барои чӣ нависондай? Ба хотире ки мо дирӯз дар видеомон як модари тоҷика ба ҳама муаррифӣ кардем ва гуфтем ки касе ки кӯмак кардан мехоҳад кӯмакш кунад ва ин ҳамин гапа нависондай. Охи бадбахти рӯзсиёҳ туда фарқш чия ки ман хайр мекунам, ман хайр намекунам. Фоидааш ба ман агар ки кунам, агар накунам зарараш ба ту намераса ва ҳар касе ки хайр мекунад аз барои савоби худаш мекунад. Бародари азиз, шикри худо ки мо аз ин хеле чизо огоҳ ҳастем. Мақсад ки дар кор нест ҳамин хеле суханон нависондан. Як казда фоидаат расида намешава, зарарта нарасон. Ба ҳамин хотир дар канали ма диромада каламуш вори комментария нанависон. Иҷа ҳастанд ҳазор одамои дигае ки дастгирӣ мекунанд, тамошо мекунанд ё ки ба воситаи видеоҳо як каса хайр мекунанд. Шодмуродов нависондай: безор кардем бовар кунен ҳамин блогерро, шумо дига кор надорен, бироен як ҷо кор кунен. Охи рост мегӯй бародар, мо безор кардагем, мо бекор шиштагем, инамҷада гап задастем. Не ки фикр бикунен ин чиза ҳаётон набирорен ки кори бисёри нафарат ба воситаи блогер мардум буд мешавад. Шумо ин чиза аҳамият наметиҳед, ба ҳамин хотир баъзе неблагодарни одами. Любой ситуацияда блогер мардум ба шумо дар коранд. Любой ситуацияда чӣ ҳолате набошад. Ба ҳамин хотир камтар ба калат фикр ки баъд комментарията бинавис. Касе ки ҳамин хеле суханон менависонад ва блогерора ба сифати паст баҳогузорӣ мекунад, ман ҳамура одамам ҳисоб намекунам. Бигзор ай ҳайвон да пасттар бошад дар назари ман. Абдулла Ҳакимов нависондай: ассалому алейкум, сози хуби ака, дар оила як писар бошӣ мебаранд хизмат? Не бародари азиз, яка писар бошӣ ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешавад, вале барои даъват нашидан ба хизмат бояд асос дошта бошӣ, ҳуҷҷат кардагӣ бошӣ, яка писар биданд. Ахмедҷан нависондай: акай Сорумон ростай аввал ЗАГС мекардӣ, тамом паспорти русӣ мегирифтӣ, аҳози бояд то як фарзанд таваллуд нашавад наметавонӣ. Не бародари азиз, рост нестай, гап дурӯғай. Талабшон Неъматов нависондай: акай Сорумон худованд умри пурфайзу баракат насибат гардонад. Беҳтарин хабарҳоро дар барномаҳотон пешкаши мардум мекунӣ. Аҳсан ба шумо. Ҳазор раҳмати калон бародари азиз. Худованд нигаҳбон боша ҳар як инсоне ки мақсад моро дуои хайр мекунад ва сухани хуб менависонад. Хайриддин Бобозода нависондай: салом акай юрист, писарам синфи 11-ро хатм мекунад. Чӣ тавсия метӣ бародар? 3 сол боз подписчики ту ҳастем. Саводат хеле оли аст. Барои ҳамин маслиҳат пурсидам. Маслиҳат чира пурсидан? Яъне шумо менависондем ки мақсад писари шумо синфи 11-ро тамом мекунад, чӣ мақсад дора ва шумо чӣ план дорен? Дар комментария бинависонед, дар барномаи дига мехонем насиб. Сунатулло Асоев нависонда: ягон чӣ маҳкам нашида, динама рафтум споридум. Баъзет хато мефаҳмед, охи номи видеоро мехонӣ, видеоро тамошо намекунӣ ки мо мақсади гапмон да чӣ мерава.
сулаймон зарифов нависонда салом алейкум ҳамин қурби урусӣ далши чӣ мешида боша баланд мешавад ё ки мехamba бонки миллии ҷумҳурии тоҷикистон дирӯзам дар як эълонияи худаш қайд намуд ки то ҳол беқурбшавӣ идома дорад ва баланд шиданаш маълум нест ёле ки кай баланд мешавад. Зоиров нависонда акаҷон ростае рейсҳо маҳкам шуда ё ки не танҳо аз Федератсияи Россия ширкати ҳавопаймоии С7 парвозҳои худша бо Хуҷанд, Душанбе, Қурған, Кӯлоб қатъ гардонидагиаст. Сунатулло Солиҳов нависонда салом алейкум акаи Сорбон ҳамин доруҳои шумо кадом шаҳри Россия дастрас карда мешавад. Доруҳое ки мо реклама мекунем дар ҳамун рақамҳо занг бизанен ё ки дар WhatsApp-аш бинависонен ҳамаша ба шумо мефаҳмонад ки чӣ хел дастрас кардан мумкин аст. Тамошобинони азиз ба ҳамин барномаи имрӯзаро мо ҷамъбаст мекунем ва агар ки ягон саволи иловагӣ дошта бошед метавонед ки дар комментария ё ки дар Инстаграми ма омада саволотона равон кунед. То барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.